тоҷикистон тавассути амалӣ намудани сиёсати об дар сатҳи глобалӣ дар арсаи ҷаҳонӣ дар ҳалли мушкилоти марбут ба об фаъолона иштирок менамояд ва бо дар назардошти ташаббусҳои худ соли байналмилалии оби тоза, 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо татбиқи ташаббусҳои навро дар доираи созмонҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ, пеш аз ҳама созмони милали муттаҳид пешбинӣ мекунад. ҳадаф аз ин иқдомҳо ҷалби таваҷҷӯҳ ба зарурати ҳамкорӣ дар ҳалли мушкилоти об ба манфиати ҳифзи ҳаёт ва рушди устувори башарият буда, ҷавобгӯи ҳам манфиатҳои миллӣ ва ҳам ормонҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад. амалӣ гардидани иқдоми бунёдкоронаи пешвои миллат дар самти беҳтаргардонии ҳолати экологӣ бозгӯи ҷаҳду талошҳои беназири президенти мамлакат дар соҳаи обу энергетика буда, ба кор даровардани 2 агрегати нерӯгоҳи барқии обии Роғун, мавриди истифода қарор додани чандин нерӯгоҳи хурди барқи обӣ, амалишавии лоиҳаи байналмилалии хати интиқоли барқи Кассаҳазор, таҷдиду навсозии нерӯгоҳҳои амалкунандаи барқии обии Норак, Сарбанд, Қайроқум ва ғайра тасдиқи ин гуфтаҳост.